Салом алейкум бародарои азиз. Мо ин амрӯз билет гирифтем аз канали фикри шумо ва ҳаминҷа карочи билет гирифтем. Ин билетош карочи зури вад айда карочи ҳам билет мегирӣ. Ин ҳами ҷот холия карочи одихкара меда самолёта нигоҳ кун. Ҳашти одам нестай. Кадан стаменкаш да форат ҷонбозкара метавона ки билет ҳамо бародари азиз бигире карочи. Нигоҳ кида бираҷон ман кардам карочи се стаменкара дудуай караги наби ҳама холия. Ҳашти ними самолёт холия. Ҳам билет арзон кune мардум биравангу. салому алейкум ҳамватанони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. имрӯз рӯзи бехатной аст, не ки дар шаҳри Екатеринбург хеле хунук, ҳаво хунук, барф задагӣ. дӯстои азиз, дар бораи билет камтар бошадам барои шумо маълумот медиҳам ки билетҳо хеле қимат шуда истодаанд. барои он ки билета арзонтар гиред, як ҳафта пештар ё кам аз 4 рӯз пештар гиред. баъзе бародаро мебиён ба ҳамон рӯз ба мегиранд 17,500 18,000 билет мебарад. не ки билет нархаш худаш 16,500, ини хуҷанд мисол 15,500, қариб ки 1000 1,500 билет қимат мешавад вақте шумо дастрочно мегиред. барои ва ҳаракат кунед камтар 4 рӯз пештар гиред ки каме ҳам бошад арзон бошад. ва баъзе рейсҳо отменид мешаванд. бародари азиз хаботир нашавед. бисёр бародаро ман ба связ баромаданд ки худошо билет харидагӣ намедонам дар куҷо отменид шудагӣ хаботир шуданд ки чиз ва отменид мешавад. пагеш ба бо ҳамон рейс ба пагеш ё баъд аз як рӯзаш ҳамон дигар рейс ба шумо мемонад. шумо ҳамон билетатон ки мебаравед. барои ҳавай хаботир нашавед. мумкин самолёт одам кам ё ягон хел технически проблема рейс отменид мекунанд, лек пагош ба чиз мекунанд, бо вастанавид мекунанд рейси шумо мебаравед. азиз, гапа дароз намекунем. номеро дар зер навор мешавад барои билет ва номерои ман. инчунин группа дорем, дар қариб 500 нафар одам аст. ҳар рӯз онҷо кор мешавад, подработка. метавонед номеротонро чӣ кунед, дар ватсапи ман нависед, дабавид мекунам, кор ёфта метавонед ҳар рӯз дар ҳамон группа. боқӣ дар амони алло бошед, дуогӯ бошед. ассалому алейкум.